дар вазни ҷамъи 100 кило. Тимур Раҳимов охирон набардро барои ба даст овардани нишони тилло бо рақиби эрониаш Иброҳим Шаҳрёр. акнун дар вазни ҷамъи 90 кило набард баҳри ба даст овардан. ин набарди охирон аст ки миёни паҳлавонони сангин вазн. Тимур Раҳимов ҳоло дар муқобили Иброҳим Шаҳрёр қавӣ аст. партофт ҳалол аст, дигар ҷои баҳс нест. дар сонияҳои аввал Тимур Раҳимов барои мардуми тоҷик чорумин нишони тилло ва ҳамун шоҳ-ҷоизаро ба даст овард. ҳеҷ як шоҳ-ҷоиза аст шаҳри Душанбе дур намеравад, дар Тоҷикистон боқӣ мемонад. Тимур Раҳимов нишони тиллоро моҳирона ба гардан овезон мекунад. хеле хуб, хеле шоиста. муборак шавад. аҳсан, ин чорумин нишон аст, нишони тиллоӣ аст ки паҳлавонони тоҷик моҳирона ба даст оварданд. ана ин аст қаҳрамонӣ дар мусобиқоти байналмилалии гӯштини миллӣ барои дарёфти ҷоми шаҳри Душанбе. набарди хеле шоиста. офарин. мардумро бубинед. соат чанд аст? соат наздик ба 12 мешавад. 12 нисфи шаб. мардум ҳанӯз ҳам дар майдон ҳастанд, дар наврӯзгоҳ ҳастанд ва мунтазир ҳастанд. партофтро бубинед. иштибоҳи Иброҳим Шаҳрёр ва Тимур Раҳимов дурахшаш дар вазни сангин бисёр ҳам олӣ буд. офарин. амак рақс мекунад дар лаби майдон ва ин чорумин нишони тилло ва чорумин шоҳ-ҷоизаи паҳлавонони тоҷик дар гӯштини байналмилалӣ, дар мусобиқоти байналмилалии гӯштини миллии тоҷики гӯштингирӣ барои дарёфти ҷоми шаҳри Душанбе ки мухлисони сершуморро бо ҳам ҷамъ овард. дӯстони азиз, акнун баъд аз